Бо ташаббуси раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода беш аз 60 нафар донишҷӯёни ихтисосҳои забони хориҷӣ ва риштаи сайёҳии донишгоҳҳои олии кишвар ба лагери экологии пойгоҳи кӯҳнавардию сайёҳии Артучи шаҳри Панҷакент сафарбар карда шуданд. Ин иқдом бо мақсади рушди сайёҳии дохилӣ ва омода намудани мутахассисон ба соҳаи сайёҳӣ роҳандозӣ шуд. Сараввал донишҷӯён ба яке аз ёдгориҳои таърихии шаҳри Истаравшан, қалъаи Муғ ташриф оварданд. Онҳоро дар ин ҷо гарму самимӣ истиқбол намуда, бо таърихи қалъаи Муғ ошно карданд. Ба донишҷӯён иттилоъ дода шуд, ки вилояти Суғд яке аз минтақаҳои сайёҳии кишвар ба ҳисоб рафта, бо ёдгориҳои таърихӣ, руду дарёчаҳои шух, кӯлҳо ва кӯҳҳои осмонбӯсаш дар ҷаҳон шӯҳрат пайдо кардааст. Баъди тамошои қалъаи Муғ мо бо ҳамсафаронамон ба зодгоҳи сардафтари адабиёти классикии тоҷику форс Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ, деҳаи Панҷруди шаҳри Панҷакент омадем. Бинандаҳои азиз, ин ҷо оромгоҳи сардафтари адабиёти классикии тоҷику форс Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ аст. Гурӯҳи эҷодии мо ба оромгоҳи устоди зиндаёд Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ омад ва ҳамаи он нафароне, ки ин ҷо моро ҳамроҳӣ доштанд, аз ин ташриф бисёр болидарӯҳ гардиданд. Баъди зиёрати марқади устод Рӯдакӣ донишҷӯён аз осорхона ва дигар минтақаҳои ин деҳаи хушманзара боздид ба амал оварда, бо таассуроти хуб роҳ сӯи пойгоҳи кӯҳнавардию сайёҳии Артуч гирифтанд. Пойгоҳи кӯҳнавардию сайёҳии Артуч дар яке аз минтақаҳои хушбоду ҳаво, дар байни кӯҳҳои сарбафалак афрохта ҷойгир буда, бисёр табиати дилнишин дорад. Дар ин ҷо мо ва ҳамсафаронамонро хеле хуб истиқбол намуданд. Дар вилоят 32 ширкати сайёҳӣ фаъолият дорад, аз ҷумла ду ташкилоти ҷамъиятӣ фаъолият дорад. Давоми 6 моҳи соли 2019 шаш ширкати нави сайёҳӣ ба фаъолият оғоз кард. Ҳадаф аз баргузории ҳамин лагери экологии Артуч ин баланд бардоштани ҳисси ватандӯстӣ ва худшиносии миллии ҷавонон аст, ки ин барои рушди сайёҳии дохилӣ мусоидат мекунад. Бинобар иттилои роҳбарияти пойгоҳи кӯҳнавардию сайёҳии мазкур, сол аз сол сафи сайёҳони хориҷӣ афзуда истодааст, ки ин аз таваҷҷӯҳи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбати рушди соҳаи сайёҳӣ шаҳодат медиҳад. Дар пойгоҳи кӯҳнавардию сайёҳии Артуч барои сайёҳони дохилию хориҷӣ тамоми шароитҳои мусоид фароҳам аст. Пойгоҳи кӯҳнавардии мо ҳамасола аз моҳи май то моҳи октябр дарҳои худро барои ҳамаи сайёҳон ва истироҳаткунандагон боз мекунад. Пойгоҳи мо дар як вақт метавонад 140 нафар меҳмонро қабул намояд ва ҳар рӯза ҳамаи шароитҳо барои буду бош дар кӯҳҳои Фон муҳайё аст. Ҳама метавонад аз ин шароитҳо истифода баранд ва мо миннатдории худро ба мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии вилояти Суғд барои дастгириҳои бевосита миннатдорӣ менамоем ва омода ҳастем, ки дар оянда барои рушд додани ин соҳа дар Ҷумҳурии Тоҷикистон саҳми арзандаи худро гузорем. Аз соли гузашта ин ҷониб шумораи сайёҳон дучанд зиёд шуд баъд аз кушода шудани сарҳад. Имсол бошад, соли 2019, мо аллакай дида баромадем, ки шумораи сайёҳон ба Тоҷикистон хело зиёд аст ва мо дар ҳар як гӯшаи Тоҷикистон як сайёҳеро мебинем, ки сайёҳат карда истодааст. Бинандаҳои азиз, вақте ки мо ба истироҳатгоҳи Артуч омада расидем ва рӯзи аввали мо аз машқҳои пагоҳи рӯзӣ оғоз гардид, ҳамаи истироҳаткунандаҳоро ба тамрини бадан ҷалб карданд, барои он ки мо баъди чанд лаҳза ба анамин кӯҳе, ки дар пушти мо истодааст, мебароем ва бояд истироҳаткунандаҳо бадани худро тамрин диҳанд. Ва дар ҳақиқат варзиш ягона василаест, ки метавонем бо машғул шудан ба варзиш бадани худро обутоб диҳем ва ҳамеша муваффақ бошем. Баъди наҳорӣ ҳамсафарони мо ба тамошои яке аз мавзеъҳои дилфиреби Артуч, кӯли Чуқурак, сафарбар шуданд. Кӯли Чуқурак аз сатҳи баҳр дар баландии 2400 метр қарор дорад. Масофаи кӯл аз пойгоҳи Артуч 1500 метрро ташкил медиҳад. Пайроҳаҳои пурпечутоб моро ба кӯли Чуқурак бароварданд. Бинандаҳои азиз, анамин роҳи пурпечутоб сайёҳонро ба назди кӯл мебарад. Барои баъзе нафарон албатта баромадан ба ин қадар баландӣ бисёр душвор аст, вале сайёҳон ба хотири зебоии анамин табиат кӯшиш мекунанд хастагии худро фаромӯш кунанд ва ба ин минтақаи зебо ташриф оранд. Дар ҳақиқат дар ин минтақа кӯлҳои бисёр зебо ҷойгиранд, ки бо обҳои мусаффои худ дили ҳар бинандаро тасхир мекунанд. Мо имрӯз бо кӯдаконам ба сайру гашти хушманзараҳои табиати деҳаи Артуҷ омадем. Мо бо хело писанд омад инҷа. Чанд сол пеш бо фарзандонамон омада будем, барои ҳам тамошо, барои ҳам саломатӣ. Бояд ки ҳамаи мардум ба сайру гашти инҷа биёянд. Инҷо табиаташ хело ҳам зебо аст. Воқеан ҳам, таи 2 рӯзе, ки мо дар маркази истироҳатии кӯҳнавардии Артуш қарор дорем, ин манзараи зебо, ин манзараи биҳиштосон моро боз ҳам водор сохт, моро боз ҳам дилгарм кард, ки дар ин манзараи зебо, дар ин манзараи биҳиштосо боз ҳам як истироҳати худро бофароғат гардонида бошем. Ин манзараҳои зебое, ки шумо айни ҳол дида истодед, воқеан ҳам шаҳодат медиҳад, ки Ҷумҳурии Тоҷикистони соҳибистиқлоламон ин як минтақаи сайёҳист, ва боварӣ дорем, ки ҳар як сайёҳ, ҳар як туристе, ки ба ватани азизи мо меояд, аз ин манзараҳои зебо, аз ин кӯҳҳои осмонбӯз, аз ин оби софи беғубор дида намуда, ба ватани худ бо як таассуроти дилнишине бармегардад. Ба ин минтақаи сайёҳии Артуч бори аввал омадем ва бисёр таассуротҳои хуб дорам. Манзараи бисёрам зебо ва кӯҳҳои баланди осмонбӯс дорад. Ин минтақа ба ман бисёрам маъқул шуд ва мехоҳам, ки соли оянда бо ҳамроҳии оиламон ба ин ҷо боз оям. Ман ба ин истироҳатгоҳ бори аввал омада истодам. Инҷо манзараи хеле дилписанд дорад. Боду ҳавои инҷо хело ҳам соф мебошад. Мехостам, ки дар оянда ҳамроҳи оиламон низ ба инҷо ташриф оварам, зеро инҷо хеле боду ҳавои хуб дорад, барои истироҳат ҳамроҳи оила хеле мусоид мебошад. Миннатдории худро ба раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода мерасонам, ки барои мо ҷавонон чунин шароитҳоро фароҳам овардаанд ва мо ҳоло дар ин ҷо истироҳат карда истодем. Каме болотар аз кӯли Чуқурак бошгоҳи тобистонаи сокинони деҳаи Артуч қарор дорад. Дар ин бошгоҳи тобистона холаи Дилафрӯз Ҳақбердиева бо чанд нафар ҳамдеҳаҳояш зиндагонӣ мекунанд. Бинандаҳои азиз, ин ҷо бошгоҳи тобистонаи сокинони деҳаи Артуч аст, кӯли Чуқурак. Ҳоло мо бо яке аз сокинони анаҳмин деҳа, апаи Дилафрӯз, ҳам суҳбат мешавем. Шумо дар ин ҷо ба чӣ кор машғул ҳастед? 3 моҳи тобистон говҳоро овардам инҷа, чаронда, ҷӯшида, чака меғундорем, ҷурғот мекунем, қурут мекунем. Зиндагӣ ҳамин хел. Дар ҳамин деҳа чанд нафар зиндагӣ мекунанд ҳамагӣ? 5 нафар зиндагӣ мекунем. 5 оила? 5 оила. Меҳмонон мебиёнд? Меҳмонон мебиёянд, аз ҳар тараф мебиёянд. Ҳар рӯз мебиёнд? Ҳар рӯз ҳастанд. Аз Москва, аз Америка, аз ҳама ҷо ҳастанд. Хитой. Анамин қатиқ, қурут ва дигар маҳсулоти ширие, ки шумо омода мекунед, харидор доранд? Меҳмонон мебиёнд, мехаранд аз шумо? Мехаранд. Тайёр бошад, мехаранд, ҷурғот мехаранд, чака. Ҳамин яъне барои пешравии зиндагитон мусоидат мекунад? Ҳа, мусоидат мекунад, нағз. Мо кӯшиш мекунем, ки бештар ба фурӯш барорем маҳсулоти ҳаминҷоро. Сокинон дар ин ҷо ба чаронидани чорво, омода намудани қурут, маска ва ҷурғот машғуланд. Бинандаҳои азиз, анамин дастгоҳ барои омода кардани дуғ, қурут, номаш купи аст. Купи мегӯянд, холаи Дилафрӯз? Хуб, ҳамин купия чӣ хел истифода мебаред, дуға чӣ хел омода мекунед ва барои омода кардани маска, дуғ, қурут чиҳоя истифода мебаред, кадом маҳсулота истифода мебаред? Аввалаш чакая меандозем, баъд сони оба меандозем, баъд купира мезанем, маскаш тайёр мешавад. Баъд мегирем, дуға бурда дегба меандозем, мепазад, баъд чака тайёр мешавад. Аз чака қурут тайёр мешавад. Яъне маҳсулот об илова мекунед ҳангоми купи задан? Оби хунук аввал илова мекунем, сони як дӯлча оби гарм. Барои ҷудо шудани барои ҷудо шудани равған. Иҷозат аст, хола, якта дуғ гирем? Гиред, иҷозат шумо. Маскош қатӣ. Дар ҳақиқат бисёр дуғи бомаза аст. Хуб, ака, шумо чӣ андеша доред дар бораи ин ҳамин дастгоҳи омода кардани дуғу чаккаю қурут? Ман медонед, инҷо пеш аз ҳама аҷоибаш дар он аст, ки инҷо ягон маводи химикат нест, маводи табиист ва инҷо хола барои ман дар як баклажка туҳфа карданд, ки ман миннатдор ҳастам ва бисёр ҳам болаззат. Бовар кунед, бисёр хуб аст. Ба шумо писанд омад дуғ? Ба ман хеле писанд омад, болаззат аст, чунки ин табиист. Умуман ҳамун маҳсулотое, ки дар магазин аст, умуман фарқ мекунад бо маззааш. Бисёр болаззат аст, бисёр ба хаёлам шифобахшам ҳаст, хола? Шифобахш. Ба ман хеле писанд омад. Раҳмати калон ба ино, ки моро ҳамеқа меҳмондорӣ карданд, ба мо ҳамеқа чӣ тавр тайёр кардани дуғро нишон доданд. Шумо ягон бор дидагӣ будед? Не, рости гап, дидагӣ набудам, дидагӣ набудам. Истеъмол мекардед қурута? Қурута истеъмол мекардаму чӣ тавр тайёр мекардам, дидагӣ набудам, рости гап. Шоҳиди заҳмат мекашанд, заҳмати калон барои омода кардани қурут хеле бисёр заҳмат мекашанд. Ташаббус ва иқдоми раиси вилоят Раҷаббой Аҳмадзода имрӯз мо як гурӯҳ устодон ва донишҷӯёни донишгоҳҳои вилоят ба ҳамин мавзеи сайёҳӣ ва ҳам бисёр зебои кишвар Артуч омада, аз манзараҳои зебои ин минтақа, аз минтақаи Артуч дидан карда истодаем. Мо кӯли Чуқуракро дидем, инчунин бо тарзи зиндагии сокинони минтақа шинос шудем. Онҳо таомҳоеро, ки аз шири гов омода мекунанд, пешкаши мо намуданд. Тарзи пухтани нони сангии онҳоро дидем. Бисёр мехостам, ки боз меҳмони ҳамин минтақа гардам, чунки инҷо мавзеъҳои диданбоб, манзараҳои зебо хеле зиёд ҳастанд. Бинандаҳои азиз, мо дар минтақаи кӯли Чуқураки истироҳатгоҳи Артуч қарор дорем ва ба ҳамаи аъзони гурӯҳи мо, ҳамсафарое, ки ба инҷо ташриф оварданд, ин минтақа бисёр писанд омад ва як ҳамсафари мо Маҳпора Шаҳобзода ҳастанд ва ман мехоҳам фаҳмам, ки шумо аз ҳамин сафар чӣ таассурот доред? Ҳавои тоза дар инҷо зебо. Сайёҳое, ки ҳамроҳи шумо ба ин минтақа мебиёянд, бо чӣ таассурот бармегарданд? Онҳо хеле маъқул мешавад табиати зинда. Дар шаҳрҳои калон хеле ҷойҳо нест. Бисёр меҳмонҳо аз хориҷа мебиёнд. Асосан ба меҳмонҳо чӣ писанд меояд? Об, кӯҳ? Кӯҳ, об, табиати зинда, ҳавои тоза. Кӯшиш мекунем, ки бисёртар меҳмонҳои аз хориҷа, аз даруни давлат, аз даруни кишварамон бисёр ҷалб намуда биёрем. Мо аз ин минтақаи биҳиштосо бо як таассуроти нотакрор ба бошгоҳи хеш, пойгоҳи кӯҳнавардию сайёҳии Артуч баргаштем. Бинандаҳои азиз, дар ҳақиқат, дар баробари он ки бо мушкилӣ ба ин баландӣ мебароем, фаромадани ин пайроҳаҳо низ бисёр мушкил аст. Вақте ки мо ин пайроҳаҳоро мефаромадем, борҳо қариб меафтодем, мелағжидем, барои он ки роҳ бисёр пур аз санг аст, роҳ сахт аст. Вале ба ҳар ҳол онҳое ки иродаи хуб доранд ва хоҳиши тамошои ин минтақаҳо доранд, хаста намешаванд. Дар рӯзи сеюми сафар барои донишҷӯён бозиҳои гуногуни варзишӣ, озмунҳо, маҳфилҳои шавқовар ва семинар дар мавзӯи рушди сайёҳии дохилӣ ташкил карда шуд. Дар ин семинар роҳбарони ширкатҳои сайёҳии кишвар ва намояндагони ширкатҳои сайёҳии хориҷӣ бо донишҷӯён дар мавзӯи рушди сайёҳӣ суҳбат оростанд. Иттилоъ дода шуд, ки айни замон дар вилоят 32 ширкати сайёҳӣ фаъолият мебаранд. Айни ҳол дар вилояти Суғд 753 ёдгорӣ ва мавзеъҳои таърихию фарҳангӣ, 44 осорхона, 33 мавзеи табиии истироҳатӣ, 13 осоишгоҳ, санатория ва курорт, 10 кӯл ва боз бисёр минтақаҳои сайёҳӣ мавҷуд буда, барои ҷалби сайёҳони хориҷӣ имконияти хеле зиёд мавҷуд аст. Роҳбарони ширкатҳои сайёҳӣ иброз намуданд, ки айни замон ширкатҳои онҳо ба мутахассисони забондон ниёз доранд ва онҳо метавонанд ҷавонони хоҳишмандро бо ҷойи кор ва маоши хуб таъмин намоянд. Ширкати сайёҳии худама дорам, 1-2 сол мешавад. Тоҷикистон бисёр писанд омад, одамош бисёр хуб, меҳмондӯст, меҳмонавоз. Худама сафарама умуман озод ҳис истодам. Масалан, кӯлҳои зебо, манзараҳои зебо хеле писанд омад. Вақте ҳамун сарҳади Ӯзбекистон ман ба Тоҷикистон гузаштам, ба ҳамин минтақаи Панҷакент гӯем, аллакай ҳамунҷо эҳсос кардам, ки мардуми шумо хеле меҳмоннавоз ҳастанд ва мехоҳанд ба ҳамин сайёҳон кушода бошанд, дасти ёрӣ дароз кунанд, ки барои сайёҳат кардан хеле мувофиқ аст. Ман боварӣ дорам, ки шумо дар оянда сайёҳият муваффақ мешавад. Мы в первый раз приехали в Таджикистан. Фанские горы пришли, чтобы посмотреть, посетить новые горы, где мы еще не были. Нам очень нравится, или нам очень нравилось здесь в горах. Погода была хорошая, я бы сказал. И я думаю, мы поедем и будем возвращаться домой в Чехию очень удовлетворены. И, можно быть, однажды в будущем вернемся назад. Дар истироҳатгоҳ намоиши ҳунарҳои дастии ҳунармандони шаҳри Панҷакент баргузор карда шуд. Сайёҳони дохилию хориҷӣ аз ин намоишгоҳ дидан карданд. Ба сайёҳони хориҷӣ ҳунармандон аз маҳсули дастранҷи хеш тӯҳфаҳо карданд ва онҳо бисёр болидаруҳ шуданд. Мо мехоҳем, ки бисёр манам хел намоишгоҳҳо шавад. Мо ҳунари шогирдонро оварда, ба намоиш монда, ба маърази тамошо ба хориҷиёне, ки ба Тоҷикистони мо ворид мегарданд, онҳо харидорӣ кунанд. Албатта, ки хориҷиён ба сафар мебароянд, ба хешу таборони худ, ба наздикони худ савғо мебаранд. Мо мехоҳем, ки ҳунарҳои моро ба наздикони худашон савғо баранд. Мо мехоҳем, ки ҳунари худро дар оянда ривоҷ анзем ва зиндагии худро бо ҳамин васила пеш барем. Дар ин рӯз ҳамсафарони мо бо сайёҳони хориҷӣ ҳамсӯҳбат шуда, ба онҳо аз наздик ошноӣ пайдо карданд. Барномаҳои фарҳангӣ, бозӣ ва маҳфилҳои гуногун бисёр ҷолибу хотирмон ҷараён гирифтанд. Чашмат баси махмур аст, рухсорат пур аз нур аст, қадат чун сими танбур аст, ту садбарги кадом боғӣ, қадат чун сими танбур аст, ту садбарги кадом боғӣ, 12 химчаи какул, 12 дастаи сумбул, 12 химчаи какул, 12 дастаи сумбул, маро кардӣ ту доғи гул, ту садбарги кадом боғӣ, ту садбарги кадом боғӣ, ту садбарги кадом боғӣ. Водка. Водка есть. Машину. Группа крови на рукаве, мой порядковый номер на рукаве. Пожелай мне удачи в бою, пожелай мне не остаться в этой траве, не остаться в этой траве. Пожелай мне удачи, пожелай мне удачи. Боиси шукргузорӣ ва ифтихори мо аст, ки тӯли 5 рӯз мо дар ин макони биҳиштосои Тоҷикистон, пойгоҳи кӯҳнавардию сайёҳӣ Артуш, воқеъ дар ноҳияи Панҷакент, истироҳат кардем. Воқеан, бисёр табиати зебову нотакрор доштааст. Бори аввал аст, мо ба ин ҷо ташриф овардем ва бисёр аз маконҳои сайёҳии зеботарини Тоҷикистон диданӣ намудем. Ба мисоли Кӯли Калон, Кӯли Чуқурак диданӣ намудем. Бисёр табиати нотакрор. Маҳз бо ташаббус ва дастгириҳои Пешвои муаззами миллатамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси вилояти Суғд муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода мебошад, ки мо дар ин истироҳатгоҳ тӯли 5 рӯз истироҳат кардем. Ҷавобан ба дастгириҳои эшон ваъда хоҳем дод, ки дар рушди сайёҳӣ дар Тоҷикистон, рушди туризм дар Тоҷикистон саҳми арзандаи худро хоҳем гузошт. Рӯзи чоруми сафар дар нақшаи мо боздид аз Кӯли Калон буд. Субҳи барвақт мо ҷониби Кӯли Калон роҳ пеш гирифтем. Аз пойгоҳи кӯҳнавардию сайёҳии Артуч масофа то Кӯли Калон тақрибан 8 километр аст. Мо бо ҳамсафаронамон раҳораҳ манзараҳои зебо, дарёчаҳои шӯху сероб, пайроҳаҳои пурпечутоб ва кӯҳу сангҳоро тамошо кардем. Баромадан ба ин минтақа ба мо ба осонӣ муяссар нашуд, зероҳои серсангу пурпечутоб хеле мушкилбаро буданд. Шудам пазмони оби Чашмасорон, равам дар кӯҳсорон хона созам, ҷудо аз қайди ташвишҳои дунё ба худ як олами афсона созам. Бинандаҳои азиз, мо беш аз 8 километр роҳро аз Артуч то минтақаи Кӯли Калон тай кардем ва дар ҳақиқат бисёр хаста шудем, вале бо дидани ин манзараҳои зебо хастагии мо зуд бартараф шуд. Ин минтақа дар ҳақиқат як мавзеи биҳиштосо аст, ки аз диданаш инсон сер намешавад. Дар ҳақиқат, имрӯзҳо ба ин минтақа аз тамоми гӯшаю канори дунё сайёҳони сершумор ташриф оварданд ва ҳоло баъди расидан ба назди Кӯли Калон мо дар бораи ин минтақа ба шумо маълумоти муфассал медиҳем. Барномаи моро пайгирӣ кунед. Ҳамин тариқ мо ба Кӯли Калон расидем. Дар ин ҷо дар баробари Кӯли Калон боз Кӯли Сиёҳ, Кӯли Гарм ва Кӯли Бибиҷаннат мавҷуданд. Ана ин Кӯли Калон аст. Бисёр зебо, оби мусаффо дорад. Сайёҳон дар назди ин кӯл хайма зада истироҳат мекунанд. Я 27 лет назад была здесь. Когда-то я поднималась на пик Мирали. Вот он здесь рядом, его видно. Куликолонская стена. И мы спускались вот буквально к этим озерам Куликолонским с похода четвертой категории сложности. И вот я вновь, вновь в Таджикистане, в этих местах. И я просто безумно счастлива, мое сердце радуется, душа поет от того, что я снова смогла оказаться здесь. Это великолепные места, это чудесная природа, красивейшие озера, великолепные Фанские горы. И сюда хочется возвращаться вновь и вновь. Как говорил Юрий Визбор, я сердце оставил в Фанских горах. Я давно занимаюсь горным туризмом, альпинизмом. Вот, а Фанские горы – это любовь с юности. Я была здесь еще в Советском Союзе, последний раз я здесь была в 90-м году. И вот у меня была мечта еще раз посетить эти горы обязательно. Вот, мечта сбылась. Природа у вас здесь просто божественная, нет, слов нет. Вот, очень красиво. Страна очень-очень доброжелательные люди, очень гостеприимные. Я вчера после самолета останавливалась в отеле. Там было настолько хорошо, настолько там уютно было. Прямо даже не хотелось уезжать. Бисёр сайёҳон ба Панҷакент меоянд, сайёҳат мекунанд. Мо ҳамчун роҳбалад бо онҳо ҳамроҳ меоем. Вақте ки сайёҳон ба ин ҷо меоянд, ба онҳо хеле маъқул аст, барои он ки дар ин ҷо кӯҳҳои зебо дорад, кӯлҳои хушрӯ дорад, рангаш кабкабуди тоза, оби тоза дорад. Ба онҳо хеле маъқул аст. Баъди тамошои кӯли калон барои ҳамсафарони мо ва сайёҳону истироҳаткунандагони дигар аз тарафи шӯъбаи фарҳанги шаҳри Панҷакент дар пойгоҳи кӯҳнавардию сайёҳии Артуч барномаи рангини фарҳангӣ пешкаш карда шуд. هزار بلبل. انا چی کار کردی، انا چی کار کردی، من چی کار کردی، باری غمت بر جانم یک بار بار کردی، باری غمت بر جانم یک بار بار کردی. انا چی کار کردی، انا چی کار کردی. Донишҷӯён низ барномаҳои фарҳангӣ ва саҳначаҳои ҳаҷвӣ омода кардаашонро пешкаш намуда, таъби ҳозиринро болида карданд. Дар рӯзи охирини сафар мо ба деҳаи Мазори Шариф омада, мақбараи ҳоҷи Муҳаммади Башороро зиёрат кардем. Чуноне ки иттилоъ доданд, ин мақбара таърихи беш аз ҳазорсола дошта, бозгӯи таъриху фарҳанг ва маданияти гузаштагони мо аст. Дар хонамузеи устод Лоиқ Шералӣ моро бародари ин шоири зиндаёд Ботур Шералӣ истиқбол намуда, оиди зиндагии Лоиқ нақлҳои аҷоиб кард. 20 май соли 1941 дар ҳамин кулбаи фақирона соати 10 шаб устод Лоиқ дар ана ҳамин ҷо ба дунё омада, то хатми мактаби ҳафтсолаи ҳамин деҳа дар ҳамин ҷо зиндагӣ карданд, ки чӣ хел ки аввалин илҳомҳои устодам аз ҳамин ҷо гирифта шудагӣ, ҳамин манзараҳо пурра дар шеърҳои устод кӯчонида шудагӣ. Пештар болои бомо шифер набуд, вақтҳои борон мечакиданд, ки устод ҳамина дар шеър тасвир карданд, ки ин шаби туршрӯи боронӣ кулбаи модарам ба ёд омад, боми ӯ мечакид зи боронҳо, дар дилам олами ба дод омад ҳамин кулба. Ба вақтҳое ки модарамо ҳамун кунҷи сандалӣ нишаста чапон медӯхтанд, ҳамун манзараам устод ҳамин дар шеър кӯчонданд. Ба кунҷи сандалӣ биншаста шабҳо модари пирам, ту шояд ҷомаи домодӣ медӯзӣ ба сад ният, ки рӯзи тӯй дида дар қади ман бишкани армон. Ана ҳамин кунҷи сандалӣ ҳавай чапони домодии устод аслаш. Инҷо аз тамоми гӯшаи канори рӯи дунё қариб ки одамон меоянд, аз Афғонистон, аз Эрон, аз Покистон, ҳатто аз Русия ҳам. Баъзан русое ки бо таърихи тоҷикҳо шинос, ҳамонҷо тоҷикҳо дар муҳоҷирати меҳнатӣ ҳастанд, баъзан китобҳои устодро мехонанд, ҳамонҳоам мебиёянд инҷа. Умуман хеле бисёр мебиёнд, ба як илҳоми нағз гирифта меранд аз ҳамин ҷой. Сипас мо бо ҳамсафаронамон аз ҷойҳои таърихии шаҳри Панҷакент ва ширкатҳои сайёҳӣ боздид ба амал оварда, ба ноҳияи Айнӣ роҳ пеш гирифтем. Моро дар назди оромгоҳи Нақибхон Туғрали Аҳрорӣ гарму самимӣ истиқбол намуданд. Баъди зиёрати мақбара ва боздид аз хонамузеи ин шоири маъруф ба шаҳри Хуҷанд баргаштем. Ҳамсафарони мо аз ин лагери экологӣ ва дидани манзараҳои дилнишину таърихӣ бо таассуроти нек ба хона баргаштанд. Таассуроти мо дар ин сафар хеле ҳам хотирмон буд. Лагери экологӣ, ки аз тарафи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ташкил шуда буд, хело ҳам хуб гузашт. Мо, ҷавонони даврони соҳибистиқлол, аз он хурсанд ҳастем, ки дар чунин давлати соҳибистиқлол умр ба сар мебарем. Ман миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва инчунин ба раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода мерасонем, ки чунин лагери экологӣ ташкил шуд. Дар ин лагер бисёр ҳодисаҳои хотирмон буд. Ба мисоли, дар пойгоҳи кӯҳнавардии сайёҳии Артуч мо аз Чуқура, Кӯли Калон, кӯлҳои Бибиҷон дида намудем, ки бениҳоят ҳам манзараҳои зебо буд. Чӣ тавре ки пешвои миллат дар як баромади худ қайд намуда буданд, Тоҷикистон порчае аз биҳишти рӯи замин аст. Мо дар ҳақиқат ҳам Тоҷикистонро порча аз биҳишти рӯи замин гуфта метавонем. Бинандаҳои азиз, ҳамин тариқ мо ба шаҳри Хуҷанди бостонӣ омада расидем ва сафаре, ки ба шаҳри Панҷакент доштем, бисёр хотирмон буд. Ҳамаи он донишҷӯёни фаъоли вилоят, ки моро ҳамроҳӣ доштанд, аз ин сафар як таассуроти хуб бо худ бардоштанд ва ин сафар ба онҳо хеле писанд омад. Ва бори дигар ёдовар мешавем, ки бо ташаббуси мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд, махсусан раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода, ин иқдом роҳандозӣ шуд ва ҷавонон аз ин минтақаҳои биҳиштосои Тоҷикистон дидан карданд ва як таассуроти хубе ба худ бардоштанд, ки ин дар оянда барои рушди сайёҳии дохилӣ саҳми худро мегузорад. Бо ҳамин барномаи мо ба анҷом мерасад. Сиҳатманду хонаобод, пирӯзу сарбаланд бошед.